Болои савдо. 1600 додиши маълим? Солуғои фарби зур ина. Иш савдо 6.5 да надодиса. 6.5. Барои бастан панз зур. Фарби бозор 8.5 када. Салом алейкум кулли мардуме ки видеои моро тамошо мекунед бародаро. Имрӯз аз дуруи бозор съёмка кардем, тамошо кунед. Саҳар қайме. Яде биховардем моло. Тамошо кунед. Съёмка мекунем нархи аниқа. Ина савдо 1600 додиши маълим? 1600 сомон баракат. Ина да болои савдо. Биё мана съёмка да. Не дӯст одам намея охи дӯстотуна пула то пула. О даруи савдо ина. Ина я солуқ. 4 та бара, 3 та бара нара, на? Я муда, ду та нар. Акам ду дусадишон кайсия, ка як дусади кайсай, на? На дӯст. Бараш барай хмахай. Качура 700 гуфте. На, ката ду та качай зур 700 шон гуфтеста. Арзун ана михдо арзуни шава. Як гап мешава. Аю бозори бозор хеле арзунтар суз. Школа 7.5 гуфтем. Ва бозор чанд кард? Бозора калоноша 1400 гуфтем, майдоноша 1200. 900 ҳар хел. Молои дашти марзо айна. Солуғо дувиними. Молои дашти марзо. Такачо чи? Такачо. Такачора 1200 гуфтем, 900 гуфтем ҳар хел. Ҳар хел. Молои фарби хушро. Солуғои фарби зур ина. Солуғои зур дурварда ака. Ғайрат? Кай ғайрат? Пуш. Барои нар чанд сумай? Барои нар чанди ака? Як чанди? Чанди гуфти ака? Барои нар? Ҳамаша як ҷоя чанд сумай? Чанди гуфтест? Солуғора? 2600 бо савдо. 2600 бо савдо мекунад. Беҳтарин. 79 та солуғи ҳам хали молкини як ҷоя. Ина 79 ҳама моло ёш. Ина маълум ай шурӯъ ҳам фасон. Номеро та мебини ака? Номеро та мебини? Барои бисёр мепурсам, ина мепурсе бародаро ки номерои акара солуғора бумон намемон. Кадмеда дар кура ака ина. 80 та ҳай бародар, 79 та бо барарам дора. Чи нагзгари? Бара чанди ака? Ина бароҳо чанди ина шохдору сунгиш нами чанди. Барои як ҷоя бо бара. Як ҷоя чандиян? Нарху 1700 мега ина бо савдо мешавад. Номеро чанда ака? 988 91 93 91 93 93 WhatsApp ам аст? Ҳама чи аз бародаро занг бизанед ина. Молои хушрӯ. Хриқ бидиам, хриқ. Гӯсфандо чанди бароа? Як се як 400 сар мешавад то 2000. Чанд тав дорӣ? Чанд та? Номро агар фура мебинем занг мезанам. Е бача. Барои сиёра чанд? Барои сиёра? Пул гириш. Бузо чандия нар? Барои сиёра синҷа? Бузо. Буз 1600, 1500, 1300. Бузо ка бачаш камера назга. 1600, 500 бузо ина. Роша савдо дорам. Ҳар хел ака. Чанд сум гуфти ҳоҷӣ? 1.5 то 600. Ина чапчак 600 сум? Бузои фарби, бузои куҷо? Бузои дашти марзо. Ина мардуми дашти марзо молои хуб доранд. Канали деҳқонбача. Файзобоҷон. Э Файзобоҷон. Файзобоҷон. Мардуми дашти марзо ина. Ина ай дашти марзо ака Раҷаб ина 5000 гуфтеста. Авто аст. Шукр шурӯъ. Ой хумайда та бузург дурвардам. 18,000 шун мегум бародаро. Иша 15.5 када надодем. Ина фарқ иш камтар. Қой хушрӯ. Чанд гуфти ака? 18. Бозор чандиш кард? 15.5 карда, ин бақа савдо шуд. 15.600 фурӯхта шудем ака инамҷа. Қай хушрӯ. Чанд симя? 14,3 тан, вош я 14 я 14.5. Не, я 14,3 та. Тоири Люблино ай, на. Инам кош, ина. Ёша, ёш чанди гуфти? Се майдак 16 16.5. Не, 11 16.5. 52,000 шун ака кайса надодим. Тоир шо. 5 та 52,000 шун кайса надодим. Чанд сум кучи ака? Бозори чӣ кард ё не? Иш чанд сума? 20 та гуфти ё иша? Иша 20,000. Ина мардуми юнаш мепурсе мепурсе ина бихоҳотун. Чанд сумай? 17,000 шага ина. Бозор чанд ка? Бозор 30,000. Кадому кадма? 15,000 кадем навш. Шу қай хушрӯ. Қай фасон амиш. Мардуми юнах шина тамошо кунед. Кахрая? Эмай, так ҷо буникагаи? Ам юнах? Не, буникаи бо ҳам ҷойгитаи вардаиш. 800. 8100 сими ҳам дича? Чӣ зуд бошанд ё? Ҷиргато. Ҷиргато. Гоҷи. Ҷиргато. Қачои фасонане ки. Иш чанд сма? Иш савдо 6.5 надодиса. 6.5 каиса, на? Мода ая? Нара ча? Шам нар бақа. Қачо, а? А, қачо. Чандиян? Чанд сми? Иша 5,000 буду, иша 8,000 буду, 7,000. Ина иш 5, иш 7. Ба қачаҳои тавиллара, ай ҳамин бозор ай тавиллара хеле буд. Автобус не. Кабутш ба қачаи зуд бинша. Шамашам хушрӯам. Ёш 11 10. 11 10. Ба қача меги, ба қача меги. Барои бастан буд 5 13,000 то 15,000 мега қачаҳои фасон. Қачаҳои хушрӯ. Айхида чанда? Айтира мамухиян? Қача бисёр ами ана ба қача бисёр ам бозор ба қабе ҳам. Қой хушрӯ. Молои гиҷан ё? Молои гиҷан? Молои тавилара ина бародаро. Чанд сма? Нақшаш 10,000 ега ина. Шир дора? Чанд қа дора? 2 литр шир дора. Қисир боша бғыз. Қисир боша, қисир ай мега. Гова кишру ай, гова фасил. Амал кишам хушру. Пистоношам хушру ай ина. Тоза. Ина 10,000 ега чанд салаш боша? Чорум гови хушру, свечам хушру. Салаш нарая? Куя пистоно шапка мезана ё не? А, дига. Ина диди. Чанд кад бозор? Бозор 8.5 када. Бародаро мепурсе ина. Говам арзун шудеста иншоалло. Не, хафушам. Бо бғизай пан. Ина яка гова харида ина. Чанд сум гирифтӣ? 13.5. 13.5 хай гусалаш хай гови хушрӯ. Чандум гусалаш боша? Якум. Якум бақачак, ина бақачаш бақачак хушрӯ. Шир дора? Бо бғиз дай пан. Гов куҷо боша? Ай Носиробод? Ина гов гови хушрӯ ай, гов фасон. Қимат гирифтем шуд. Ҳо камтар. Хай барои бақаш бақаш. Боз ҳами бозор ҳами хеле боз ҳами. Боз ҳами.